Салом алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба дарси 32-юми забони англисии мо. Забони англисӣ аз сифр аз рӯи китоби Basic English Grammar by Betty Azar. Пеш аз оғоз кардани дарси имрӯза, агар ба канал обуна нашуда бошед, лутфан обуна шавед, ба навор лайк гузоред, фикр ва ақидаҳои худро барои беҳтар кардани сифати дарсҳо дар шарҳҳо нависед, ин наворро ба дӯстон ва наздиконатон равон кунед. Барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав, зангуларо зер кунед. Чун ҳамешагӣ, дарси имрӯзаро низ бо Quote of the Day, яъне сухани рӯз оғоз мекунем ва сухани рӯзи имрӯзаамон чунин аст: The goal is not to be perfect, but to get a little bit better each day, by James Clear from Atomic Habits. Тарҷумааш ба забони тоҷикӣ мешавад: мақсад мукаммал шудан нест, мақсад ҳар рӯз каме беҳтар шудан аст. Навиштаи Ҷеймс Клир аз китоби Одатҳои атомӣ. Чуноне ки медонед, мо дар Chapter 4, яъне дар боби чоруми китоб қарор дорем ва мавзӯи боби чоруми китоб Using the Present Progressive, яъне истифодабарии замони ҳозираи давомдор мебошад ва мавзӯи имрӯзаамон Non-action verbs not used in the present progressive мебошад. Дарси 32-юм. Чӣ хеле ки гуфтем, мавзӯи дарси имрӯзаи мо Non-action verbs not used in the present progressive, яъне феълҳои ғайриамалӣ дар замони ҳозираи давомдор истифода намешаванд. Барои хубтар фаҳмидан мисоли зерро мехонем. Ҷумлаи якум: I am hungry right now. Тарҷумааш мешавад: ман айни ҳол гуруснаам. Ҷумлаи дуюм: I want an apple. Ман як себ мехоҳам ва ё ман себ мехоҳам. Дар боби чорум мо гуфтем, ки вақте ки дар ҷумла калимаи right now биёяд, яъне айни ҳол, мо мефаҳмем, ки дар бораи замони ҳозираи давомдор гап рафта истодааст ва феъли баъдӣ пас аз худаш пасванди ing мегирад, мисли reading, writing. Аммо феъли want пасванди ing намегирад, чунки non-action verb, яъне феъли ғайриамалӣ аст. Дар забони тоҷикӣ ҳам мо мегӯем ман себ мехоҳам, ман себ хоста истодаам. Агар гӯем, ин хато мешавад. Боз кадом феълҳо ба non-action verbs дохил мешаванд, дар саҳифаи баъдӣ мебинем. Чӣ хеле ки гуфтем, мавзӯи имрӯзаамон non-action verbs not used in the present progressive, яъне феълҳои ғайриамалӣ дар замони ҳозираи давомдор истифода намешаванд. Мисоли A-ро мехонем: I'm hungry right now. Ман айни ҳол гуруснаам. I want an apple. Ман себ мехоҳам. Агар гӯем, ки I am wanting an apple, ин шакли incorrect, яъне шакли нодуруст мебошад. Дар забони тоҷикӣ ҳам намегӯем, ки ман себ хоста истодаам, мегӯем ман себ мехоҳам. Дар мисоли B: I hear a siren. Ман овози зангуларо мешунавам. Do you hear it too? Оё ту ҳам мешунавӣ? Агар гӯем, ки I am hearing a siren, ин шакли нодуруст аст. Ва ё дар шакли саволӣ гӯем, ки Are you hearing it too? Оё ту ҳам мешунавӣ? Ин ҳам нодуруст аст. Яъне калимаҳои феълҳои want ва hear пасванди ing намегиранд. Шарҳҳоро мехонем. Some verbs are not used in the present progressive. Баъзе феълҳо дар замони ҳозираи давомдор истифода намешаванд. They are called non-action verbs. Номи онҳо феълҳои ғайриамалӣ мебошанд. In A, дар мисоли A, want is a non-action verb. Калимаи want, яъне феъли want, феъли ғайриамалӣ мебошад. Want expresses a physical or emotional need, not an action. Феъли want эҳтиёҷоти физикӣ ва ё эҳтиёҷоти ҳиссиро мефаҳмонад, на амалро. Чӣ хеле ки медонед, агар мо як чизро хоҳем, онро амалан иҷро карда наметавонем ва ё ягон каси дигар хостани моро дида наметавонад. Аз ин рӯ калимаи want феъли ғайриамалӣ мебошад. In B, дар мисоли B бошад, hear is a non-action verb. Феъли hear феъли ғайриамалӣ мебошад. Hear expresses a sensory experience, not an action. Феъли hear ҳиссро мефаҳмонад, на амалро. Non-action verbs, феълҳои ғайриамалӣ. Дар поён рӯйхати баъзе феълҳои ғайриамалие, ки дар замони ҳозираи давомдор истифода намешаванд, овардаем. Dislike, hate, like, love, need, want, hear, see, smell, taste, believe, know, think, meaning believe, understand. Тарҷумаи инҳо дар калимаҳои нави дарси имрӯза овардаем. Exercise 27. Use the words in the parentheses to complete the sentences. Калимаҳои даруни қавсро барои пурра кардани ҷумлаҳо истифода баред. Use the simple present or the present progressive. Замони ҳозираи оддӣ ва ё ҳозираи давомдорро истифода баред. Мисоли A. Alice is in her room right now. Alice дар ҳуҷрааш ҳаст айни ҳол. She дар замони ҳозираи давомдор бояд истифода барем. Is reading a book. Вай китоб хонда истодааст ва ё вай як китоб хонда истодааст. Калимаи феъл ин action verbs мебошад, яъне феълҳои амалӣ мебошад. Хонданро мо ба чашмамон дида метавонем ва амалан иҷро карда метавонем. Аз ин рӯ is reading мешавад. She likes the book. Вай китобро нағз мебинад. Дар бораи замони умумӣ гап рафта истодааст. Аз ин рӯ калимаи like дар замони simple present омад ва барои she будан пас аз худаш s гирифт. Мисоли дуюм: It is snowing right now. Феъли snow барф боридан ҳам феъли амалӣ мебошад, яъне барф бориданро шумо дида метавонед. It's beautiful. Зебо аст. Барф борида истодааст айни ҳол. Ин зебо аст. I like this weather. Ман ин бодҳаворо меписандам ва ё нағз мебинам. Нағз дида истодаам гуфта наметавонед ва ё liking гуфта наметавонед, чунки феъли non-action verbs мебошад. Мисоли дигар: I know Jessica Jones. Ман Jessica Jonesро медонам ва ё мешиносам. Шинохта истодаам гуфтан ин хато аст. Барои ин танҳо аз ин сабаб танҳо феъли know меояд. I know Jessica Jones. She's in my class. Вай дар синфи ман аст. The teacher is talking to us right now. Муаллим бо мо айни ҳол гап зада истодааст. Talk in action verbs мебошад, яъне гап задани муаллимро шумо дида метавонед. I understand everything she's saying. Ҳама чизе ки вай мегӯяд ман мефаҳмам. Яъне фаҳмида истодаам гӯем хато мешавад ва ё understanding гӯем хато мешавад. Аз ин рӯ I understand мегӯем, ман мефаҳмам. Мисоли дигар: Mike is at a restaurant right now. Mike дар тарабхона аст айни ҳол. He is eating dinner. Вай хӯроки шомашро хӯрда истодааст. Феъли eat ин феъли action verbs мебошад, яъне феълҳои амалӣ мебошад. Хӯрданро шумо дида метавонед ва ё амалан иҷро карда метавонед. He феъли like ин феъли non-action verbs мебошад, аз ин рӯ likes мешавад, барое ки he омадааст. He likes the food. Вай хӯрокро нағз мебинад. It tastes good. Маззаи хуб дорад, яъне хӯрок маззаи хуб дорад. Мисоли дигар: Sniff, sniff. I smell gas. Ман бӯи газ медиҳам. Дар ҷумлаи дигар бояд дар шакли саволӣ ҷумла созем. Do you smell it too? Оё ту ҳам бӯи газ медиҳӣ? Калимаи smell ҳам бӯй додан ва ё бӯй кашидан ин феъли non-action verbs мебошад, яъне феъли ғайриамалӣ мебошад. Аз ин рӯ пасванди ing намегирад. Мисоли ҳафтум: Jason is telling us a story right now. Jason айни ҳол ба мо ҳикоя нақл карда истодааст. Феъли tell ин action verb, яъне феъли амалӣ мебошад. Ҳикоя нақл карданашро шумо дида метавонед ва ё амалан иҷро карда метавонед. I believe his story. Ман ба ҳикояи ӯ бовар дорам. Яъне бовар карда истодаам гӯем ва ё believing гӯем ин хато мешавад. I think that his story is true. Ман фикр мекунам, ки ҳикояи вай дуруст аст. Яъне агар гӯем I am thinking that his story is true, ин хато мешавад, чунки ҳозир фикр кунем, камтар пас фикр накунем, ин шакли хато аст. Аз ин рӯ мегӯем I think, ман фикр мекунам. Ugh, someone is smoking a cigar. Касе сигор кашида истодааст. Яъне сигор кашиданро шумо дида метавонед ва амалан иҷро карда метавонед. It smells terrible. Бӯи даҳшатнок дорад ва ё бӯи бад дорад. Smell ин амалан иҷро карда наметавонед ва ё дида наметавонед, танҳо ҳис карда метавонед бӯйро. I hate cigar. Калимаи hate, бад дидан, ҳам ҳамчунин феъли non-action verbs мебошад, яъне феълҳои ғайриамалӣ мебошад. Аз ин рӯ I hate мегӯем, I am hating намегӯем. I hate cigars. Ман сигорҳоро бад мебинам. Look at Mr. Allen. Ба Mr. Allen нигаред. He is holding a kitten in his hand. Вай дар дасташ гурбаро дошта истодааст. Яъне дар дасташ гурба дошта истоданро мо дида метавонем ва ё худамон амалан иҷро карда метавонем. Аз ин рӯ is holding истифода бурдем. He is holding a kitten in his hand. Вай дар дасташ гурбабачаро дошта истодааст. He, феъли love ин non-action verb мебошад. Loves the kitten. Вай гурбабачаро нағз мебинад. Mr. Allen is smiling. Mr. Allen табассум карда истодааст. Яъне табассум карданашро мо амалан дида метавонем ва ё худамон иҷро карда метавонем. Аз ин рӯ феъли smile ин action verb мебошад, яъне феълҳои амалӣ мебошад ва баъд аз худаш ing мегирад. Mr. Allen is smiling. Mr. Allen табассум карда истодааст. Мегузарем ба машқи дигар. Exercise 28. Машқи 28. Дар машқи 28 дар сутуни аввал бояд аз калимаҳо мо бояд савол созем, баъд аз он ба савол ҷавоб диҳем. Қисми student A, яъне талабаи А-ро мо иҷро мекунем, қисми student B-ро шумо иҷро кунед. Саволи якум мешавад: What do you like? Ту чиро нағз мебинӣ? I like apples. Ман себҳоро нағз мебинам. Саволи дуюм мешавад: What do babies around the world like? Кӯдакони ҷаҳон чиро нағз мебинанд? They like toys. Масалан, онҳо бозичаҳоро нағз мебинанд. Саволи сеюм: What do you want? Ту чӣ мехоҳӣ? I want that book. Ман он китобро мехоҳам. Калимаи that ин ҷонишини ишоратӣ мебошад. Ҷонишинҳои ишоратии that, this, that, these, those-ро дар дарсҳои қаблӣ мо гузашта будем. Мисоли дигар: What do children around the world want? Кӯдакони ҷаҳон чӣ мехоҳанд? They want sweets. Онҳо ширинӣ мехоҳанд. Калимаи baby мешавад навзод, children ва ё child мешавад кӯдак. Мисоли панҷум: What do you love? Ту чиро дӯст медорӣ? I love my car. Ман мошинамро нағз мебинам ва ё мошинамро дӯст медорам. Мисоли шашум: What do teenagers around the world love? Навҷавонҳои дунё чиро нағз мебинанд ва ё чиро дӯст медоранд? They love to play football. Онҳо футбол бозӣ карданро дӯст медоранд. Саволи ҳафтум: What do you dislike or hate? Чиро намеписандӣ ва ё бад мебинӣ? I hate my new shoes. Ман пойафзолҳои навамро бад мебинам ва ё намеписандам. Мисоли ҳаштум: What do people around the world dislike or hate? Мардуми ҷаҳон чиро намеписанданд ва ё аз чӣ бадашон меояд? They dislike hot weather. Масалан, онҳо ҳавои гармро намеписанданд. Саволи нуҳум: What do you need? Ту ба чӣ эҳтиёҷ дорӣ? I need money. Ман ба пул эҳтиёҷ дорам. Саволи даҳум: What do elderly people around the world need? Мардуми пиронсоли дунё ба чӣ эҳтиёҷ доранд? They need their children around them. Онҳо фарзандонашонро дар гирду атрофашон эҳтиёҷ доранд. Мо ба саволҳо чунин ҷавоб додем. Шумо дар сутуни дигар ба саволҳо ба тарзи худатон ҷавоб нависед. New words калимаҳои нав. Verb феъл, non-action verb феълҳои ғайриамалӣ, dislike написандидан, hate бад дидан, want хостан, think фикр кардан, believe бовар кардан, love дӯст доштан, like писанд кардан, need эҳтиёҷ доштан, hear шунидан, see дидан, smell бӯидан, taste чашидан, know донистан, understand фаҳмидан, emotion ҳис, baby навзод, child кӯдак, teenager навҷавон, people мардум. Дар ин ҷо дарси 32-юми мо ба поён мерасад ва вазифаҳое ки баъд аз ин дарс мо ба шумо медиҳем. Якум, машқҳои китобро ба дафтаратон нависед. Машқҳои 27 ва 28 боби чоруми китобро ба дафтаратон нависед. Дуюм, бо non-action verbs 15 ҷумла нависед, яъне бо мавзӯи имрӯза феълҳои ғайриамалӣ 15 ҷумла нависед. Сеюм, калимаҳои навро аз ёд кунед ва дар ҷумласозӣ истифода баред. Инак расидем ба поёни як дарси дигар. Агар ба канал обуна нашуда бошед, лутфан обуна шавед, ба навор лайк гузоред. Барои беҳтар кардани сифати дарсҳо фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед. Ин наворро ба дӯстон ва наздиконатон равон кунед. Барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. Аз ҳамаи шумо барои тамошои наворҳои мо то охир миннат дорем. Лутфан бо мо бошед. Бо мо забони англисиро осон ва ройгон омӯзед.